салому вақт бахайр. ба барномаи навбатии тоҷикистони рақамӣ бо ман ҳофизи маҳмадалӣ хуш омадед. тиҷорати электронӣ ҳалли масъалаҳои ҳимояи ҳуқуқи харидуфурӯшҳое ки бо ёрии воситаҳои электронӣ баста мешаванд, созмон додани механизми самараноки ҳуқуқии истифода аз воситаҳои электронии гардиши ҳуҷҷатҳо ва имзои электронию рақамиро тақозо менамояд. як хусусияти асосии тиҷорати электронӣ ин сарфа намудани вақт аст. коршиносон мегӯянд ки дар 20 соли охир гардиши савдои электронӣ ба $3.5 триллион баробар гардида, тибқи таҳлилҳо то соли 2040 бозори тиҷорати электронӣ 95% тамоми савдои ҷаҳонро ташкил хоҳад кард. ҷумҳурии мардумии чин дар самти тиҷорати электронӣ яке аз кишварҳои рушдкарда маҳсуб шуда, аз 3/1 ҳиссаи тиҷорати электронии ҷаҳон ба ин кишвар рост меояд. савдои электронӣ фурӯш ва харидори молу хизматрасониро тавассути интернет дар бар мегирад. дар ин раванд фурӯшандагон ва харидорон аз платформаҳои онлайн, сомонаҳо ё барномаҳои мобилӣ истифода мебаранд то маҳсулот ё хизматрасониҳои заруриро пешниҳод ва харидорӣ намоянд. хариду фурӯши электронӣ дорои якчанд афзалият мебошад. нахуст ин имконияти фурӯш ва харидро дар саросари ҷаҳон имконпазир намуда вақтро сарфа менамояд, яъне ба василаи он амалиётро дар макони мувофиқ зуд ва ба таври муносиб анҷом додан мумкин аст. дигар ин ки интихоби васеъ молу маҳсулот, кам кардани хароҷот ҳам барои ширкатҳою мағозаҳо ва ҳам барои истеъмолкунандагон имконпазир мегардад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушду инкишофи бахши иқтисоди рақамии худ, аз ҷумла нақшаҳои стратегии рушди иқтисоди рақамӣ, инчунин тиҷорати электронӣ тадбирҳои мушаххас меандешанд. дар чанд соли охир суръатбахшии фаъолияти тиҷорати электронӣ дар мамлакат ба таври назаррас ба мушоҳида мерасад. ҷаҳони муосир бо технологияҳои мобилӣ ки тамоми соҳаҳои ҳаёт, аз ҷумла савдои электрониро ба таври назаррас тағйир додан, алоқаманд аст. солҳои охир дастгоҳҳои мобилӣ на танҳо ҳамчун воситаи алоқа, балки ҳамчун воситаи харидуфурӯш истифода мешавад. дар робита ба ин муҳим аст ки муайян намоем ки чӣ гуна дастгоҳҳо ва барномаҳои мобилӣ раванди харидро тағйир медиҳанд ва ин барои савдо чӣ гуна имконият фароҳам меорад. акнун истеъмолкунандагон метавонанд бо истифода аз телефонҳои мобилӣ на танҳо аз хона ё корхона, балки аз ҳама ҷо маҳсулот ва хизматрасониро амалӣ намоянд. вақт ва макон дигар раванди харидро маҳдуд намекунад, балки имконоти савдоро хеле васеъ менамояд. масалан, бо истифода аз барномаҳои мобилӣ харидор метавонад дигар дар навбат дар мағоза ё ин ки бозор наистода, ин гуна тарзи кор метавонад раванди хариди мол ё хизматрасониро суръат бахшад. яке аз омилҳои муҳиме ки ба ин раванд суръат бахшидааст, рушди низоми пардохтҳои мобилӣ мебошад. хизматрасониҳо ба монанди QR пардохтҳо ё аз тариқи ҳамёнҳои электронӣ ба муштариён имкон медиҳад ки давоми чанд сония арзиши молро пардохт намоянд. тиҷорати электронӣ ҳалли масъалаи ҳимояи ҳуқуқии харидуфурӯшҳое ки бо ёрии воситаҳои электронӣ баста мешаванд, созмон додани механизми самараноки ҳуқуқии истифода аз воситаҳои электронӣ гардиши ҳуҷҷатҳо ва имзои электронию рақамиро тақозо менамояд. бо назардошти рушди технологияҳои иттилоотӣ, харидуфурӯши молҳо ва пешниҳодҳои кору хизматрасониҳо, инчунин тарғибу ташвиқи молҳо тавассути шабакаи интернетӣ аз ҷониби шаҳрвандон васеъ бароҳ монда шуда истодааст. яъне интернет имрӯз ба манбаи бузурги даромад мубаддал гардидааст. шахсоне ки аз ин роҳ даромад ба даст меоранд, тибқи қонунгузорӣ ӯҳдадоранд аз даромади худ андоз супоранд. агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳадафи густариши бахшидани бозори тиҷорати электронӣ ва савдои онлайнӣ дар Тоҷикистон як қатор ширкатҳои бузурги ин соҳаро барои бароҳмондани фаъолият ба бозори кишвар даъват намудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ барои вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт солҳои 2025-2030-ро дар Тоҷикистон солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд. ин имкон медиҳад ки дар мамлакат дар самти гузариш ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ барои таъмин намудани шаффофияти муносибатҳои иқтисодиву молиявӣ қадамҳои устувор гузошта шавад. имрӯз дар шабакаи интернет ки тамоми соҳаҳоро фаро мегирад, тиҷорату савдо низ ба таври васеъ
роҳандозӣ шуданд. тиҷорати электронӣ технология ягона набуда дар интернет гуногун шакл мебошад. тиҷорати электронӣ миқдори хеле зиёди амалиёти соҳибкориро муттаҳид менамояд. ҳоло фаъолияти тиҷоратӣ дар интернет ба ҳама дастрас мебошад. асоси тиҷорати электрониро сохтори иттилоотӣ ва технологияи телекоммуникатсионӣ ташкил менамояд. бо пайдоиши технологияҳои нав ва барномаҳои махсус, хариди молҳо тариқи шабакаҳои интернетӣ яъне онлайн на танҳо осон, балки аз нигоҳи иқтисодӣ низ самаранок мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси Олӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ барои вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имконияти технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт солҳои 2025-2030-ро дар Тоҷикистон солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд. ин имкон медиҳад, ки дар мамлакат дар самти гузариш ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ барои таъмин намудани шаффофияти муносибатҳои иқтисодию молиявӣ қадамҳои устувор гузошта шавад. барномаи савдои электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 таҳия гардида бо қарори ҳукумати мамлакат аз 16 майи соли 2024 тасдиқ ва мавриди амал қарор дорад. тибқи банди 3 ин қарор, агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ҳамоҳангсоз барои иҷрои ин барнома ва нақшаи амали он вазифадор гардидааст. барномаи савдои электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 бо мақсади таъмин намудани рушди ҳамаҷонибаи савдои электронӣ дар ҷумҳурӣ, маҷмӯи чорабиниҳои оид ба баландбардоштани малакаи рақамӣ ва молиявии аҳоливу соҳибкорон, рушди инфраструктур ва логистикаи савдои электронӣ, такмил додани гардиши ҳуҷҷатҳо ва пардохтҳои электронӣ таҳия шудааст. савдои электронӣ фурӯш ва харидории молу хизматрасониро тавассути интернет дар бар мегирад. дар ин раванд фурӯшандагон ва харидорон аз платформаҳои онлайн, сомонаҳо ё барномаҳои мобилӣ истифода мебаранд то маҳсулот ё хизматрасониҳои заруриро пешниҳод ва харидорӣ намоянд. барномаи савдои электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 бо мақсади таъмин намудани рушди ҳамаҷонибаи савдои электронӣ дар ҷумҳурӣ, маҷмӯи чорабиниҳо оид ба баландбардоштани малакаи рақамӣ ва молиявии аҳоливу соҳибкорон, рушди инфраструктур ва логистикаи савдои электронӣ, такмил додани гардиши ҳуҷҷатҳо ва пардохтҳои электронӣ таҳия шудааст. харидуфурӯши электронӣ дорои якчанд афзалият мебошад. нахуст он имконияти фурӯш ва харидро дар саросари ҷаҳон имконпазир намуда вақтро сарфа менамояд, яъне ба василаи он амалиётро дар макони мувофиқ зуд ва ба таври муносиб анҷом додан мумкин аст. дигар ин ки интихоби васеъи молу маҳсулот, кам кардани хароҷот ҳам барои ширкатҳою мағозаҳо ва ҳам барои истеъмолкунандагон имконпазир мегардад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушду инкишофи бахши иқтисоди рақамии худ, аз ҷумла нақшаҳои стратегии рушди иқтисоди рақамӣ, аз ҷумлаи тиҷорати электронӣ тадбирҳои мушаххас меандешад. давоми чанд соли охир суръатбахшии фаъолияти тиҷорати электронӣ дар мамлакат ба таври назаррас ба мушоҳида мерасад. савдои электронӣ фурӯш ва харидории молу хизматрасониро тавассути интернет дар бар мегирад. дар ин раванд фурӯшандагон ва харидорон аз платформаҳои онлайн, сомонаҳо ё барномаҳои мобилӣ истифода мебаранд то маҳсулот ё хизматрасонии заруриро пешниҳод ва харидорӣ намоянд. харидуфурӯши электронӣ дорои якчанд афзалият мебошад. давоми чанд соли охир суръатбахшии фаъолияти тиҷорати электронӣ дар мамлакат ба таври назаррас ба мушоҳида мерасад. ҳарчанд то ҳол маъмул набошад ҳам, вале стартапҳои рақамӣ то рафт навоварона пешниҳод мешаванд ва суръатбахшӣ афзоиш меёбад, ки он ба заминаи динамикии соҳибкорӣ асос ёфтааст. дар асоси таҳлили маркази тиҷорати байналмилалӣ, маҳсулоти хӯрокборӣ, насоҷӣ ва матоъҳои синтетикии насоҷӣ, қолинҳо ва дигар рӯйпӯшҳои фаршӣ, либосҳои кӯдакона ва лавозимоти либос аз пахта ва нахи ягонаи пахтагӣ аз ҷумла маҳсулоте ҳастанд, ки дорои иқтидори содиротӣ истифода нашуда мебошанд. инҳо инчунин бахшҳои дорои иқтидори тиҷорати электронӣ низ мебошанд. дар ин самт махсусан саноати насоҷӣ ва дузандагии мамлакат, ки аз истеҳсоли пахтаи ватанӣ баҳра мебаранд, мебояд дар ҳамкорӣ бо сармоягузорони хориҷӣ занҷираи устувори арзиш инкишоф дода шавад. зеро барномаи миллии тиҷорати электронӣ низ ба ин бахшҳои эҳтимолӣ барои диверсификатсияи ояндаи иқтисодӣ ва рушди устувор тамаркуз менамояд. ҷаҳони муосир бо технологияҳои мобилӣ, ки тамоми соҳаҳои ҳаёт аз ҷумла савдои электрониро ба таври назаррас тағйир додан, алоқаманд
بلند است. سالهای اخیر دستگاه‌های موبیلی نه تنها همچون واسطه علاقه بلکه همچون واسطه خرید و فروش استفاده می‌شوند. در رابطه با این مهم است معین نماییم که چگونه دستگاه‌ها و برنامه‌های موبیلی روند خرید را تغییر می‌دهند و این برای سودا چگونه امکانیت فراهم می‌آورد. دستگاه‌ها و ضمیمه‌های موبیلی برای تجارت افق‌های نو می‌گشایند و با آنها امکان می‌دهند که نه تنها به اودیتوریای وسیع‌تر دسترسی پیدا کنند بلکه تجربه کاربران را بهتر سازند. خرید و فروش الکترونی دارای یکچند افضلیت می‌باشد. نخست آن امکانیت فروش و خرید را در سراسر جهان امکان پذیر نموده وقت را صرفه می‌نماید. یعنی با وسیله آن عملیات را در مکان موافق زود و به طور مناسب انجام دادن ممکن است. دیگر اینکه انتخاب وسیع مال و محصولات کم کردن خراجات هم برای شرکت‌های و هم مغازه‌ها و هم برای استعمال کنندگان امکان پذیر می‌گردد. جمهوری تاجیکستان در سمت رشد و انکشاف بخش اقتصادی رقمی خود از جمله نقشه‌های استراتژی رشد اقتصادی رقمی از جمله تجارت الکترونی تدبیرهای مشخص می‌اندیشد. در چند سال اخیر سرعت بخشی فعالیت تجارت الکترونی در مملکت به طور نظررس با مشاهده می‌رسد. تشبس‌های رهبریت عالی کشور عاید به اعلان نمودن سال‌های 2025-2030 همچون سال‌های رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیون میباشد. لک اینوواسیون است که امروز عمل می‌کند و فردای درخشان وطنمان را نزدیکتر می‌سازد. با رشد اقتصادی رقمی، سودای الکترونی و اینوواسیون، آماده نمودن زمینه معیاری حقوقی ساحه، با رشد اینفراستراکچور تکنولوژی اطلاعاتی کمیونیکاسیونی، رقم‌گردانی پرای خدمت‌رسانی‌های دولتی، رشد سرمایه انسانی، با راه آموزش و خودآموزی کادرها دایر به تکنولوژی اطلاعاتی در داخل و خارج مملکت، اینچنین تطبیق ذهن صنعی و تامین امنیت اطلاعاتی مساعدت می‌نماید. با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 16 می سال 2024 تحت رقم 295 برنامه سودای الکترونی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2025-2029 قبول گردید که با تطبیق افضلیت‌های معین نموده حکومت جمهوری تاجیکستان نگرانیده شده است. خوشبختانه در کشورمان پلتفرم‌های ملی نیز تأسیس یافته ایستاده‌اند. یکی از نمونه‌های خوب این مارکت پلیس لک میباشد. لک با صاحبکاران محلی امکان می‌دهد که برای رشد با سرعت سودای الکترونی شرایط ضروری فراهم آورده با تامین شغل اهالی و بلند برداشتن نیکو احوالی مردم تاجیکستان مساعدت نمایند. باوری کامل دارم که سودای الکترونی در سالهای نزدیک در جمهوری تاجیکستان با یک بخش مهم اقتصادیات ملی تبدیل یافته. مارکت پلیس های وطنی باشد میان کشورهای آسیای مرکزی جایهای نمایان را اشغال می نمایند. تأثیر روشنترین تکنولوژی موبیلی با تجارت الکترونی افزایش نظارت دسترسی خرید می باشد. اکنون استعمال کنندگان می توانند با استفاده از تلفن‌های موبیلی خود نه تنها از خانه یا کارخانه بلکه در همه جا محصولات و خدمت‌رسانی را عملی نمایند. وقت و مکان دیگر روند خرید را محدود نمی کند بلکه امکانات سودا را خیلی وسیع می نماید. مثلا با استفاده از برنامه‌های موبیلی خریدار می تواند دیگر در نوبت در مغازه یا اینکه بازار نایستاده و این گونه طرز کار میتواند روند خرید مال یا خدمت‌رسانی ها را سرعت بخشد. در انجام باید ابراز داشت که با رشد اقتصادی رقمی، سودای الکترونی و اینوواسیون، آماده نمودن زمینه معیاری حقوقی ساحه، با رشد اینفراستراکچور تکنولوژی اطلاعاتی کمیونیکاسیونی و رقمی کنانی پوره خدمت‌رسانی های دولتی، رشد سرمایه انسانی با راه آموزش و خودآموزی کادرها دایر به تکنولوژی‌های اطلاعاتی در داخل و خارج مملکت، اینچنین تطبیق ذهن صنعی و تأمین امنیت اطلاعاتی مساعدت می‌نماید. برنامه تاجیکستانی رقمی بود منظور شما. با تحلیل یک موضوع دیگر در برنامه نوبتی با شما دیدار خواهیم داشت. شب روزتان خوش.